Бо талабу дархости бародаро, хоҳаро имрӯз мо ҳаракат кардем, талоса кардем, ки барои бародаро, хоҳаро анами хеле шароити хубу беҳтаринро пешкаш карда бошем. Мо шуморо, бародарои азиз, хоҳарои азиз, дар шаҳри Москва ба кор даъват мекунем. Ана мебинед, чӣ хеле ки мебинед, кухни, стиральная машина, микроволновка, плиткаҳои ҳозирзамон, хостели ҳозирзамон, ки ҳама чизаш бо шароитҳои ҳозира сохта шудааст. Душ барои занҳо отдельно, барои мардакҳо отдельно, хеле бо шароити олӣ сохта шудааст. Дар Москва худи шумо нағз медонед, ки хеле шароитҳо хело кам ба назар мерасанд. Туалет якчандта барои мардакҳо отдельно, барои занакҳо отдельно. Номерое ки дар экранҳои шумо мебурад, номерои Аки Амон. Аки Амон дар хизмати мо шумо. Занг занед, аз номи канали Фикри шумо гап занед, худо хоҳад шуморо ба кор таъмин мекунам. Мана ин хобгоҳҳо, чӣ хеле ки мебинед, тоза, озода, холодильник дорад ҳар як комната ва ногуфта намонад, дар даруни кор шуморо ба хурду хӯрок таъмин мекунанд. Ойликатон вақту соаташ касе мегиред, камам бошад. Худо хоҳад, канали Фикри шумо дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. Бародарои азиз, ҳамин наворо чанд қадаре метавонед поделиться кунед, шояд як хоҳар ё як бародар ба ҷои кор таъмин мешавад. Ин ҳам фоидаи мову шумо аст ва худо хоҳад савобам мегирем. Саломату сарбаланду муваффақ бошед. Дуогӯи ватан модар, дуогӯи чунин фарзандони бароманди диёр, ки дар шаҳрҳои мусофирӣ манам хеле шароитҳое барои бародару хоҳаро таъмин мекунанд. Дуогӯ бошед, бародарои азиз. Здравствуйте. Ҳамватанои азиз, бародарои азиз, хоҳарои азиз, чӣ хеле ки мебинед, ин рафти кор аст. Кор кори мушкил нест. Метавонед мана як телефон кати ҳамон ҳар кодаша чи запис мекунед. Муҳим кори осон, маблағи хуб дорад. Бародаро то 10 000 рӯзаш кор карда истоданд, хоҳаро, модаро, чӣ хеле ки мебинед. Муҳим маблағи хуб, ҷои хоби бепул, тамоми ҳуҷҷатгузорӣ мекунанд, уведомление мекунанд. Официально кор, бародари азиз, ягон хел ҷои фиребу найрангаш нест. Официально кор мекунед, уведомление мекунанд. Фақат патентатонро худатон месупоред, ки числи патентатонро фаромӯш накунед, худатон супоред. Инҷо одам бисёр, ҳамаи иноя мақсад успеть намекунанд ин бародаро. Патентатонро худатон месупоред, дигар уведомлению, дигар хизматрасонӣ аз тарафи ширкати бародарои тоҷики худи мо. Аки Амон дар хизмати шумо ҳастанд. Номерошон дар зери навор. Занг занед, аз номи канали Фикри шумо салом гӯед. Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам, ки тансиҳату хонобод бошед. Бародарои азиз, хоҳарои азиз, ҳама вақт менависед, ки дар Москва кор ёвед, дар Москва кор ёвед. Мана барои шумо корам ёфтем, алҳамдулилло. Яъне ҳамон лайкҳое занед, ҳамин наворро поделиться кунед, шояд як бародар, шояд як хоҳар бо ҷои кор таъмин мешавад. Ин савобаш ба мо шумо мерасад, алҳамдулилло. Ҳама бисёр бародаро менависанд, хоҳаро менависанд: бекор, бекор. Бародарои азиз, ҳамин наворро гирифта поделиться кунед, имо, Ватсап, тамоми группаҳо бо бародарое, ки дар шаҳри Москва қарор доранд, дар ҳамин зимистон буран мана кор кунанд. Ойлик, бародарои азиз, вақт вақту соаташ кити метиҳам. Бародарои дилпур, номерошон дар зери навор мешавад. Адрес, бародарои азиз, Московский область, Пушкина, Азонба, ширкати Азонба. Бародарои тоҷики худамо, ҷои хобаш бепул. Московский область, Пушкина, Ярославское шоссе, 216. Ва ногуфта намонад, метавонед договорной кор кунед, рӯзаш то 10 000 кор кунед. Грузчикам дар кор, комплектовщикам дар кор. Так, ҷои хоба, ҷои кортон ба питание бепул, ҷои хоб бепул. Фақат патентатонро худатон меред, ҳамон числои мисол худатон медонед, патентатонро фақат месупоред, тамом. Ҷои хобатон бепул, питание бепул. О чӣ мефорад, бародари азиз? Кани лайкҳое занед, поделиться кунед, шеренад. Ва мо қарор дорем дар шаҳри Екатеринбург. Бародари, чӣ хеле ки шумо медонед, ман камеам бошад бизнеси худамо сар кардем, иншоалло раҳмон. Инҷа ба тамоми намуди, ғайр аз марг, ғайр аз мурдан, дигар тамоми доро, витаминҳо ҳаст. Ҳамин. Ман пеш аз ҳамин оғоз кардан, бародари азиз, чӣ хеле ки дидед, ман Москва рафтагӣ будам. Якум очира дар ҷои аввал ман ҳамин продукция дар худам истифода бурдам. Модар ба равон кардам, модарам, рости гап, камтар бемор будам, иштиҳо нест, дарди дил, мақсад. Ман сурати модарам бурод, мобайни 2 ҳафта ба результаташ уже ҳаст. Бародари азиз, ман дар ҳамин смесь пищевых волокон сар карда, мана ин микс бодрости барои нерва соз кардан, ором кардан, мақсад, спокойно кардан, тамоми ҳамин чизҳои роӣ кардан, худо ба шукр, результаташо дод, бародари азиз. Баъд ин омега 3 ҳаст барои одамои калон, барои майда. Омега 3 дар тамоми чи дору, бародари азиз, худи шумо нағз медонед. Ва, бародари азиз, зубной паста ҳаст, щёткаош ки барои дандоно, аз дард бедард мекунад шумо. Худо ба шукр, шампунҳо ҳаст. Мана ин, бародари азиз, касое ки машқ мекунанд, протеин порошок барои модаро, барои дил, барои ҳамин қувватгирӣ, тамоми ҷиҳата кӯмак мекунад. Бародарои азиз, хоҳарои азиз, ки кадоме ки дар шаҳри Екатеринбург ҳастед, офисамо метавонед биёед, аз наздик ҳама ҳамин чизое бинед. Бӯи хушкунанда ҳаст барои духтаро, барои бачаҳо, барои чӣ ҳаст, барои освежитель барои даҳантон. Қариб 20 пачка жвачка ҷоша мегирад, зарар надорад. Жвачка ба пломбетона канда мекунед, дандонотона аз даст метиҳед. Бародари азиз, ҳама чизое ҳам метавонед аз наздик омада шинос шавед. Адреса мо: Сибирский тракт, 8Б, рӯ ба рӯи шоколадный завод, агар ёд дошта бошед, остановки ДК Гагарина. Бародари азиз, инҷа барои хоҳаромо очистка лицо, барои бародарое ки мехоҳед организм, хоҳаро, модаро, метавонед организматонро проверка кунед. Агар больница равед, анализ 3-4 ҳазор метиҳед, инҷа мебиед бо нархи арзон, 1,5-2 ҳазор ба. Аз номи канали «Фикри шумо» гап занед, барои шумо скидка 1,5 ҳазор ба полностью проверка мекунам организматонро, мегӯям, чӣ дард доред. Мобайни ҳамин компютер ки ҳамаша дида метиҳам, мақсад. Хаб, мана боз мебиёд дар наздик ҳамин продуктҳо, порошок сар карда, порошокое ки мо Миф, дигар ва ё мегирем, Арело, ва ё ҳамаш зарар дорад, бовар кунед, ино ҳамаш табиатан тоза. Мебиёд аз наздик, бо мебинед. Барои чиз ки газ, плитка ҳаст, барои куртаи, мисол, ягон доғ мешавад, чӣ мекунед, ҳами як бор мезанед, тоза мекунед, чӣ мекунад, сафед мекунад. Худо бошур, ҳама чӣ дорем. Биёед аз наздик, худо хоҳад, бо кисетон шинос мешем, бо аз бораи ин чизо маълумот метиҳем. Кремҳо, мисол, барои духтаро ҳаст, тамоми намудаш, барои сафед кардан, барои тамоми намудаш ҳаст, барои чашмам ҳаст, барои ҷигарам ҳаст, барои дилам ҳаст, барои женская гармония ҳаст, барое ки, мисол, заноко, мисол, касал мешаванд, во время, мисол, намешаванд, беудоба мешаванд, барои ҳамин ҳаст. Худо бошур, барои мӯи сар ҳаст, мӯи сара ба қувват мекунад. Хеле ки гуфтем, адреси мо: Екатеринбург, Сибирский тракт, 8Б. Любое время биёед, бародари, ватсап номерои ман дар зери навор мешавад. Ва ба кор шаҳри Москва ба, худо хоҳад, бародаро дар хизмати шумо ҳастанд, номерошон дар зери навор мешавад. Боқӣ дар амони Алло бошед, наворо дастгирӣ кунед. Спасибо.